ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикои канали Авто ТВ, мардуми ютуб, мардуми ғариб ва мардуми сарбаланди тоҷик. Дӯстон, имрӯз 27 феврали соли 2025 навор кардам баҳри шумо. Сараввал ба шумо чӣ гуфтанем бардоҷоно? Навора ба ҳазур тамошо кунед ва ба омади моҳи шарифи Рамазон ҳамаи шуморо аз самими қалб табриктон мекунем бардоро. Ба шумо саломатӣ мехоҳам. Сараввал навормон хуб мешавад дӯстон. Агар ки шумоам дошта бошен хона ёки мошин ёки замин, мисли инсоно мақсад дар наворҳои дигарӣ метавонем ки хона, мошин, замин шуморо эълон кунам. дӯстон, бинен хӯроки чорво, ҳамин акамон 2 тилишка хӯроки чорво дорад, яъне ки калони шохдор гӯсфанду гову бозам ёдам метен карочи барои гӯшти шираш 2 тилишка хидмон чӣ мегем бардоро? Кадарза мегем. Карочи алафи савза қоқ кардагие. Марҳамат бардоро дар ваҳдатай деҳаи ваҳдат ноҳияи Кушониён. Занг бизанед ҳамин номеро дер намонед. ҳамватанони азиз, кадоми шумо дар Москва или Московский област кору фаъолият мекунед ва хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, ба шумо грузопирёзки Акаи Нозимат тавсия метавем ки тӯли чандсолаҳо оиди ҳамин система кори фаъолият мекунанд. мақсад барои шумо аз 100 кило зиёд боша. Агар омада ба ҷои зистон бортона мегиранд, ба Туркистон мебаранд, мерасонанд. Бор бурда мешавад ба Душанбе, Шаҳри Нав, Ваҳдат, Ҳисор, Регар, Ёвону Бухтару Кулоб, Восе Файзобод ва дигар шаҳр ноҳияи Туркистон бурда мерасонанд. аз номи канали Саудо ТВ ба ширкати Акаи Нозим занг занед. мақсад борошон ҳар ҳафта ба Туркистон мераса. Марама занг зад сон роҳӣ кунед бортона. Ба эълони якумон мегзарем дӯстон. эълони якумон беҳад эълони хубай. Конкрет эълонай хона фикр мекунем ки дар ҳақиқат нархи навои худашта арзандай. Хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Хӯросон. Деҳаи меҳнат Расвет меган. Хулас ига бардоро 5 сотиқ коттеҷай 4 комната ига дора бардоро 5 сотиқ 4 комната. Яду рӯз пас погиза ремонтш мақсад буд мешава. аз сабабе ки як додарчамо намегад, яъне оператсия кардем, камтарак қарз доштем, аз ҳамон сабаб хонаро фурӯхтан дар кор аст. дӯстон, хонаҳо ремонт доранд, чихе ки дидесен. нархишта гап надорам неки 5 сотиқ 4 комната коттеҷ боз плюс и бардоро хонаҳо ба ғишти пухта сохтагие. бинед, мақсади гапм чие? да ҳамин нархи худаш фикр мекунем ки арзанда 240 000 сомонӣ. бардоро и шутка нестай. мақсад хонаро ҳолатша хитон бибинед, состояниеша бибинед. дар комментария фикрҳои хитона ҳатман нашоти ҳамин хона бинависем бардоро. бания калидор, обу свет дора, мактаб, масҷид, балниса наздикишта ҳаст. хона ҳамин роҳи ноҳияи Хӯросон, яъне ки ҳамин роҳи калон бардораҷоно 200 метр дуртаракай тамом. ина марҳамат кинен хитончихе ки дидесен хонара ҳолатша састаниша. и як хона надора шербачо. ҳамин як хонаш мақсад ҷидо кардагай дута участка, яъне ҳамин хона нархша 240 та мега. боз як хонаи дигар дорад, ура нархша 330 000 сомонӣ. бардоро дер накунед. рақамо 101 68 39 39 ватсап аст. занг бизанед акада 240 000 5 сотиқ плюс 4 комната игар баняв ҳамом ёш боз отдельни. нашуд документу ман дилтон дур нарава шербачо. дуюм эълон мегзарем. инак эълони дуюмон чие? хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Файзобод, ҷамоати деҳаи Алӣ. бинед, ҷамоати деҳати Алӣ 6 дар хонай плюс бо 6 сотиқи дигар замин. бардоро нархш соз фикр мекунем ки арзанда. 10 000 сомон кам 200 000 сомонӣ, яъне ки 190 000 нархи хона рафта. сай чор тарафш маҳкама. бинед, рақамо 900 21 14 58 бардоро телефони дастӣ. ватсапаш боша 938 и тиселай 59 19 20. анайда боша ватсапай. обши 6 дар хона. ду хонаи 4 ба 3.5 аст бардоро ва ду хонаи дигараш 5 ба 3 ва ду тай дигараш бошад 3.5 ба 3. документот техпаспорт сертификат дорад бо гарантияш хати.
яъне ки мактаб наздик, мағоза наздик, масҷидам наздик. Обу свет ҳаст бардоро, фақат хонаш катур кардагай монтаж свет. Чӣ хитонда маълум аст бардоро кардагай. Се трезаи берунӣ часпондагӣ нест, се дари дарунӣ, дари главниш часпондагай. Як комнатаи дигашам созай мега. Марҳамат бардоро 6 дар хона, 6 сутиқ замин дар ноҳияи Файзобод, 190,000 сомонӣ, 4 тараф маҳкам, дарозаи каташ зайгай. Шербачо нашути ҳамин хона чӣ ки ман видеош хати пешкаш шумо мекунам, фикри ақидатона банависонед. Бинен намхеле хонаи фурӯшӣ дошта бошед, агар ёки замин ёки мошин рақамон дар аввал мондагай, мисли ҳамин инсоно эълонаш мекунам. Акада занг бизанен 190,000 нархи созай. Сеюм эълон мегзаем бардоро. Эълон сеюмон чие? Хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Варзоб, дар Лучобай бардоро. Бинен се комната ду ошёнага 5 сотиқ замин дигар дорад. 5 сотиқ замин дигар 250,000 нархи хонара мега. Бинен рақамҳо 110 74 24 24 ватсабаста метавонед када ҳатман занг бизанед. Хона дар деҳаи Лучоби поён, каначкаи маршруткаи 47 ҷойгир аст бардоро. Масоати умумӣ 5 сотиқ дошунагай, 3 ҳуҷра дора бардоро. Таъмир шудагай хай каматам бардор кор дора, алки хитондаи як маълум аст бардоро. 250,000 фикр мекунем ки нархи соз гуфтагай. Хона хонаи заминӣ д этажа боз плюс и боқӣ монда маълумото бардоро метавонед ки дар WhatsApp банависенед. ай хеле яка пурсон шавед. 4 миллион мегзарем инак. элин чормон чие? Боз як хонаи арзонак дар ноҳияи шаҳри Туз. Беш кент мега дӯстон, 5 комната дорад, плюс 12 сотиқи дигар замин. хонаи хуб бардоро баъри шумо пешкаш мекунам. ҳамин канал да нав омагиё ҳатман да канал обуна мешем. 195,000 сомонӣ нархи хонара гуфтасе камон. рақамҳои тиселаш 932 22 02 32 ватсап аст. хона дар назди чашмаи Бешкент ҷойгир аст. масоати умумиш 12 сотиқ замин, 5 ҳуҷра дорад. фикр мекунем ки бардоро 12 сотиқ 5 комнатаага 195,000 сомонда арзанда. маълумот агар бихоҳем бардоро мақсад WhatsApp шта бинависонед, боз қачон чахчак кунем бардоро. бози хонаҳои қиматтар мие бардоро нашоти вам гап мезанем. 5 миллион мегзарем бардоро. ами шумо хонаҳоеро ки диден дӯстон, мақсад нархаш ҳавоӣ бошад, агар 300,000 ёки 400,000 бошад, агар мисол 50% минус кунем, баъд майда ҷошта меғалта. квартираи фурӯшӣ дар Хуҷанд дар 32 микрорайон декомнатага дар якум ошонаи 50 метри квадрати 330,000 сомонӣ нархи хона. рақамона 120 31 1783 WhatsApp аст. мисол ҳамин хона бардор хитон харидани ҳастен 330 бошад, ними амира ами одам мақсад парсон шавен. короче нархидаш бо даҷош меғалта. фикр мекунем ки нархи беинсофона мондагай. хитона бардоро 50% минус кунем, хати чахчак кунем. 6 миллион мегзарам дӯстон. элен шашмон квартираи фурӯшӣ дар ноҳияи Турсунзода дар якум микрорайон, яъне ду комната дорад, дар якум ошонаи ниҳол қарор дорад. 54 метри квадрати. ҳолати хуб, ду комнатага 54 метри квадрати дар ноҳияи Турсунзода дар якум микрорайон. фикр мекунем ки нархишта арзанда, барои ки хонаи сексия бардоро. ремонташ люкс кардагӣ 315,000 нархи хона. рақама 880 15 35 35 WhatsApp аст. метавонед када ҳатман занг бизанед. дар якум микрорайон бинои нав бо таъмири евроремонт кардагӣ, яъне пешниҳодтон кардисам бардоро. масоатш 54 метри квадрати. тамоми мебел ва таҷҳизоти лозима ҳастад. яхдон, мошинаи ҷомашӯӣ, пардаҳо, қолинҳо, гарнитур, хулас хона чоткай. марҳамат кунед занг бизанед. 7 миллион мегзарем. эълони ҳафтумон чӣ? квартираи фурӯшӣ дар Турсунзода. иш бошад дар 4 микрорайон бардоро. хонаҳои хуб, квартираҳои нағз насиб бошад,
айспас наворҳо хуб мешавад. Фақат масъалаи лайкҳо дар канал нав омадагиҳо ҳатман подписатсия кунед. дар 4 микрорайон 2 комнатага дар якум ошёна қарор дорад. 46 метри квадратӣ бинед. 305,000 сомонӣ. хона люксай. медроя хел чотка зиндагӣ мекунӣ мардор. Тамом дига ягон ҷои вай надора. рақам 880 15 35 35. ям хонаи ме акай ки пештарак мақсад пешкаштон кардам хонаи ме. дар 4 микрорайон гуфтем. 46 метри квадратӣ бардор фикр мекунем ки хубай. 2 комната. мақсади гап ки средни состояние. квадратш бад нест. Нормальный, короче. 8 миллион мегзарем, дӯстон. эълони 8-мон чия? эълони 8-мон бардор квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор. 2 комнатага дар 10 ошёна айни ҳол. хулас 41 метри квадратӣ. бинои нав. квартира дар маркази шаҳри Ҳисорай. 285,000 нархи хонара гуфте сакамон боз муомила карда мешавад. яъне рақамон 918 27 27 10. ватсап аст, метавонед акада муроҷиат кунед. рафта ки хонара аз наздик бибинед як бор дига. дар центри шаҳри Ҳисорай бардоро. барои ҳамин нархш камтарак гаронтар. 285,000 сомонӣ нархи хона. дар шаҳри Ҳисор. марҳамат, каси конкретни харидурай. Ус ҳеч проблема нест. хона гарм. чотка медрои фақат зиндагӣ мекунӣ. 9 миллион мегзарем. эълони 9-мон боз як квартира дига дар Ҳисор. дар балхаки поён бардоро. 2 комната дорад. дар якум ошёна айни ҳол 47 метри квадратӣ. 47 метри квадратӣ. фикр мекунем ки нархи ям созай дӯстон. 167,000 сомонӣ нархи хонара гуфтесай. 2 комнатага 47 метри квадратӣ. хонара ҳолатша бинен. 36 тон мақсад баҳо бутен. нашоти ҳамин хона ҳатман фикри ақидатона дар комментария бинависем бардоро. бо таъмири нав. марҳамат кунед, каси конкретни харидорай. 167 фикр мекунем ки 2 комнатага бардоро дар Ҳисор балхаки поёнда. 47 метри квадратӣ. хонаи арзона кай бардоро. дер намонед хулас. 10 миллион мегзарем. эълони 10-мон чия? боз як квартира дигар дар Душанбе. бинен хулас 3 комнатага и дар якум ошёна ҳай 65 метри квадратӣ дорад. 3 комнатага дар якум ошёна 65 метри квадратӣ. 280,000 нархи хона бинен. дар пушти Шоҳон. Душанбе пушти Шоҳон мега. бинои нав бо таъмири хуб. яъне ки занги нозарури касе ки харидори конкрет неста, яъне ки беҳуда занг назанед, не бардоре мега. ватсапшта бинависенен 65 метри квадратӣ бардора шутка неста. и хеле нарх навара фақат автотеби мемона шумода. расидем ба анҷоми барнома дӯстон. ягдонаи лайкча бисума фаромӯш намекунем. касе нав омаге ҳатман дар канал обуна мешавем дӯстон. нашоти реклама метавонед рақами мо дар занг бизанед. дар навори оянда мисли ҳамин инсоно мегирем. хона бошин, замин шуморо эълон мекунам. то наворҳои оянда худои ёру мададгортон бошад. паноҳтон ба худо шер бачаҳо.